Assalomu alaykum barodaroni qandinabotum, zinda va sarbuland boshe. Hozir ma dar ko'chayi Rahmon Nabiyov ru paruy tona Glaznoy, ru paruy Glaznoy ay колледжи тибби 200 метри сар як oshxona shaurma plus o'g'joma. Mana shaurma plus sho'dashdaga бо нархои дастрас чӯзои болаззат ходоку шаурмаву барои студентҳо кушода шудагиянд ки шумо метавонед ки иҷа биёед. ман ҳозир дуруша нишон метам шикел корбор рафтаист иҷа. мана бисмиллаҳи раҳмони раҳим мана дур омадем. хоб мана иҷа ҷои мисол стул барои мизоҷон мисол мешинем, хоб хӯрок мехӯрем. мана иҷа дар чанд одам дар тахмина 20 одам як нишаста қариб 20 одам ҳамиҷада меояд, метавонад ки хӯрок бихӯрад. хӯрокҳои арзони дастраси студентҳо метавонад биё бихӯрад ки ман давраи студентӣ чӯзаи пирашкои арзон мекуфтем ки шикаму сер кунад. не ки иҷада беҳтарин хӯрокҳо. мана гардам ку чӣ иҷада ходок классик, ходок ген, ходок лаваш, ходок американский, ходок начо, барбекю ходок турецкий, шаурма. ҳамин чизои ба маззаи гӯшти буда. хуб ҳамин нархи арзонтаринш чанде, нархи қиматтаринш чанде? масалан қанд нархи арзон 4 сум, нархи қиматши 12 сум. ходок шаурма боша 10 то 15 шаурма аст. хуб чӣ дорад бикштифона? чӣ дора ҳамин дуруни ҳамин ходокотун чи ягон чапоти набоша печунем те боша чӣ дора? ходок 4 сумаш я сосиска дора, помидор, бодринг, картишка дора. ходок 6 сумаш боша як помидор, бодринг, чипси лейс дора. хуб 9 сумаш боша бандуэла, 10 сумаш сосиска ҳама салатаро дора, 12 сумаш эмай сосиска дора, наксти дора. хуб бо чӣ дора иҷада мисол бо беғарзи аста шаурма аста 10 11 15 ҳамин ай 4 сар мешавад максимум то 12 то 12 сар. бо не бо ин масол қанди ма биён иҷа биган ки инами 4 сумаш то 5 сум то 12 сум дорам мега сер кинам барам ки бугӯй не ирӯз аки 15 сумш кардем. ина ма гарантӣ метавонам агар ҳамин нарха зиёд кунам ку бобои қанда гардем ба миён шуруъ мекунам. як сол аксия меравам ки давом метавад. як сол анами нарх мерава хеб бо нархи навора нигаҳ мекунем бо кани чига мешава бо маслиҳат мекунем. коре ки нагем студентҳо навасои қанди ман студента бихонанд шикамошон сер шава бихӯранд ягон чиз яки ягон таҷбия бига ки ака ман навасаи қанди бобоим ҳамин рӯз мара қарди пага пулша меёрам мекунем хеле чой кофеш бесума мақсад ана диде ман чизои безеба ба шумо реклама тавсиярам наметавонам. барои ҳамин омаден номи бобои қанд бигем бо қарда метиҳанд ту не ки фрем накунем ки як бор қард мехӯри дига магарам наёй пага бо пулша биёр бите ягонта пулам надошта бошем ку бигем ки бобои қанд гуфта буд ки хай ман гӯшна мондам пулама фурӯш кардам бепулам мехӯрем. барои фаҳмидем зинда ва сарбуланд боше. ҳозир ҳаво гарма мана напитко бо напитко ҳастад меоем ҷада кола арси кола мана ин гарила хай бисёр нахӯрем фақат кола бисёр шамбарӣ бихӯрем. шамбар студентҳо биёем фаҳмидӣ. ана ҷа номер чӣ буд? ходок плюс шаурма плюс иҷада як ходокхонаи қанди бобо мекушодан ку зур мешида. зинда боше.